давоми боби 21. метавонед пагоҳ корро сар кунед. миёни суханони ёдгору бурид бой. ихтиёр шуморост, ҷавоб дод ёдгор. агар чӯби мувофиқи косаву кафлес, табақу қошуқ ё ғуси испор муҳайёву ҳозир бошад, барои банда сар кардани кор чизе нест. аммо густохӣ ҳам шавад, боз мегӯям, ки барои бофанда хонаи алоҳида зарур аст. ҳамдиҳагони азиз, ба нишастагон муроҷиат намуд бой. ягон нафаратон хонае доред, ки ба дукони бофандагӣ мувофиқ ояд? сардори муҳтарам, гуфт яке аз нишастагон, ҳамин қувноқӣ ҳам сояамон як меҳмонхонае дорад, ки соли дароз бекор аст. агар соҳибаш розӣ шавад, меҳмонони мо ёдгору зубайрро дар назар гирифтанд, метавонанд дар он ҷой бигиранд. валлоҳ, ки рост гуфтӣ, ҳақ бердӣ. маълум гардид, ки таклифкунанда ҳақбердӣ ном доштааст. хурсанд шуд бой ва сӯи хона овоз кард: сари назди ман биё. ҳамон писарбача шитобон омад. писарам, чаро бо ин нишастагон кувондиқӣ ҳамсоямонро даъват накардӣ? ба ҳавлияшон рафта буд, ҷавоб дод сарӣ. занашон гуфт, ки субҳидам куҷое баромада рафтанд. ҳозир як давида рафта биё ку, таъкид намуд бой. агар омода бошад, аз номи ман ба ин ҷо ҷеғаш бизан. сари зуд рафта омад ва хабар расон, ки амаки қувандикам ҳанӯз ҳам бедарак аст. инро ман ҳамроҳи қувандиқ ҳал мекунам, ба ҳозирон таъкид намуд Норимбой. вале барои устои дуретгар ҷойро аз куҷо ёбем? барои марди дуретгар об басе зарур аст, гуфт марди мулоомонанд. барои ҳамин аз чашма поёнтар аст. барои туғи лаби об барояш капае сохта медиҳем. барои чӣ дар лаби об? гуфтам. барои он ки дуретгарон чӯбҳои сахти табару теша пай намекардагиро якчанд рӯз дар об тар намуда пасон метарошанд. ва барои тасдиқи гуфтораш ҷониби ёдгор нигарист. мулло: ҳамин тавр аст, тақсирам, тасдиқ намуди ёдгор. бадин минвол барои ҳарду усто ҷойи корӣ таъин гардид. ҳамон марди муллонамо оятҳоро аз қуръони маҷид тиловат намуд. рӯи суфабудагон пароканда шуданд. мулло ҳам хеста рафтанӣ шуд, вале соҳиби хона манъаш кард. тақсирам, гуфт бо забони туркӣ Норимбой. ин мардуми авом аз пушти молу холашон мераванд. шумо бекоред гӯ? суҳбат карда мешинем. суҳбати самимӣ ғубори дилро мебарорад. хона рафта аз ду сар зиқ мешавед. бо меҳмонон суҳбат мекунем. намози пешинро бо ҳам мехонем. баъд равед ҳам майлаш. ба ҳамин хоҳиши соҳибхона домулло дигарбора ба ҷояш нишаст. суҳбат давом кард. миёни суҳбат гӯё бойро чизе ба хотираш расида бошад. аз ёдгор пурсид: устои муҳтарам, аз рӯи донистаам қариб ҳамаи тоҷикон боғпарваранд. ҳамин тавр не? дуруст фармудед бой бобо, ҷавоб гардон ёдгор. қисми зиёди ҳотаву ҳавлии мо тоҷикон мевабоғу дарахтзор аст. ана ҳамин деҳаи мо 10 сол аст, ки арзи ҳастӣ дорад. қариб дар ягон ҳотаву ҳавлӣ боғу дарахтеро намебинед. набошад оби фаровон дорем, ки беҳуда ба дари ҷорӣ мешавад. фарзандонамон ба мевагӣ зоранд. ба умеди мевашонро хӯрдан ва дар сояшон истироҳат кардан ҳар сол дар баҳорон ниҳол мешинонем ва ё сабзавоти ҳархела мекорем, лекин фоидаашро намебинем. ё тӯмаи бузу гӯсфандон мешаванд, ё хушк мегарданд. ҳеҷ сирашро нафаҳмидем. бобои муҳтарам, азбаски ҳавлиҳои шумо гирдашон кушод аст, боғу полезӣ ё сабзавотро баробари парвариш назорати доимӣ кардан зарур аст, гуфт ёдгор, то тӯмаи чорво нагардад. байни тоҷикон ривояте роиҷ аст, ки дарахт аз овози буз мисли аҷал метарсида, ҳатто аз амал мемондааст. бароятон боз як ривояте меорам. як марди сахӣ дар як мавзеи лаби чашма боғе сабзонидааст. агарчи ниҳоли сабзида бошад ҳам амал надорад. қадду шоху навдаҳояш афзоиш намеёбанд. ба фикрҳои мағшуш меравад. соҳиби боғ ҳама корро кардааст. дар вақташ об додаву ба бехаш пору рехтааст. чаро номо намекарда бошад?
назди як боғбон машҳур меравад. Ӯ дар дил мекунад ва мегӯяд, ки азоби зиёд мекашад, вале нафъе намебинад. боғдорӣ машҳур андеша мекунад ва мегӯяд, дар ҳудуде ки ниҳол шинондед, мумкин дар зери замини он калимаи бузе пинҳон бошад. марди навбоғро маслиҳати марди машҳурро гирифта, бо аҳли оилааш тамоми замини боғро побел мекунанд. Дар ҳақиқат аз як ҷои замин устухонҳои сари буз пайдо мешавад. устухонҳоро бурда дар дуриҳо мепартоянд. аз ҳамон замон дарахтон ба нашунамо медароянд ва дар 3-4 сол бару бор мегиранд. ана дидед, боҷбобо гуфторашро хулоса кард ёдгор. дар ҳотаи шумо чӣ қадар бузу бузолагон чарида мегарданд ва ба барги навдаҳо даҳон мезананд. пас албатта дарахтон намесабзанд. валлоҳ ки ҳаққи гапро гуфтед, устои муҳтарам. сухани ёдгорро тасдиқ намуд Норимбой. парво накунед, боҷбобо гуфт ёдгор. агар то баҳорони оянда ин ҷо бошем, иншоаллоҳ гирди ҳавлиятонро девор кашида мегирем. агар ҷуфти гов дошта бошед, замини хонатонро шудгор ҳам мекунем. баъд аввалҳои моҳи савр ниҳолҳоро мешонем. худо хоҳад, қад кашида 3-4 сол ба ҳосил додан сар мекунанд. барҳақ, агар гирди ҳотаро маҳкам накунем, заҳматамон боз зоя мешавад. хулоса бардошт Норимбой. боҷбобои муҳтарам ба суҳбат ҳамроҳ шуд. марди мулонамо аз моҳҳои дуюми тирамоҳ сар карда ҳамаи мардуми деҳамон бекоранд. агар ба деҳаҳои ҳамсоя ба ягон тӯи тамошо нараванд, дигар тамоми рӯз бекоранд. дар хами камчин бутазаро поёни туғ танҳо гӯштин мегиранду халос. ана ҳамонҳоро ба ҳашар ҷалб мекунем. дар қади сое ки аз поёни деҳ мегзарад, чӣ бисёр газу патазор. ҷавононро даъват мекунем, аз ҳамон газу патазор зада ба ҳутатон мекашанд ва дар 1-2 рӯзи гирди ҳутаро шиғ гирифта медиҳанд. тоҷикони боғдорро бубинед, ки агар атрофи ягон боғаш ба девор маҳкам нашуда бошад, албатта шиғ гирифтаанд. мо ҳам то девор заданамон шиғ мегирем. на буз медарояду на гӯсфанд. оя мардумони мо аз уҳдаи шиғ гирифтан мебаромада бошанд? ҳайрониашро изҳор дошт бой. гап дар масолеҳ аст, боҷбобо муҳтарам, гуфт ёдгор. ҳамин ҷо ки бошем шиғгирӣ тани ману зубай. ба ёрии ҷавонмардон дар 2 рӯз шиғ гирифта медиҳаметон. ман ҳам ҳардуи шуморо дида ба Норимбой бо луқма партофтам. табассум намуд марди мулонамо. ӯ бо забони тоҷикӣ басе тозаву шеву ҳарф мезад. вагарна аз дасти ин лақайҳо на шиғирӣ меояду на деворзанӣ. ба гуфтораш идома дод Домулло. онҳо танҳо аз пӯшти чорво гаштанро медонанду дар пойгаҳу кӯбкориҳо, бузкашиву гӯштингириҳо иштирок намуданро. ҳой Домулло, акнун ду тоҷикатонро дида мо лақайҳро таъна мезанед? шӯхиомез гӯё эътироз кард бой. ҳама хушҳолона хандиданд. биёед аз рӯи инсоф бигӯем. Норимбой муҳтарам низ бо табассум изҳор дошт. марди мулонамо, суханонам магар нодурустанд? дурустанд, Домуллои азиз, ҳақро ҳақ мебояд гуфт Норимбой. ман дар омади гап шӯхӣ кардам, хандид бой. рости гап Домулло, маслиҳататон хеле баҷост. баъди андаке таваққуф боз ба сухан даромад бой. шиғ бигирему охири тирамоҳ ниҳолҳоро оварда шинонем, беҳтар нест магар? дар моҳи охир тирамо ки кавсаш мегӯянд, ба ҷуз арча ҳамаи дарахтон карахту баргрез мешаванд. шаҳр дод ёдгор. вале он намуд, агар дарахтҳо аз як ҷо ба ҷои дигар бурда шинонӣ, он хабар намешавад. ҳамин ки моҳи ҳамал даромад, тавси замин боло гирифт, дарахт бо сабзидан меояд. ҳамин тариқ суҳбату маслиҳат то намози пешин тӯл кашид. ҳама хеста вузӯ гирифтанд, намози пешин хонда ва таоми баъди пешин ҳам хӯрда шуд. баъди сарфи таом мулло ба дастархон фотиҳа хонда аз соҳибхона узр пурсид, азми рафтанро кард. муллои муҳтарам, ин ҷо тӯлонӣ нишаста, аз афташ янгаро ёд кардед, хандид бой. майлаш, равед акнун. меҳмонони гиромӣ хитоб ба ёдгору зубай намуд. марди мулонамо, метавонед фардо дар хонаи банда меҳмон шавед. маро Абдураҳмони тоҷик мегӯянд. ва хайру маъзур карду рафт. Норимбой ҳам аз ҷо бархоста меҳмонашро фармуд, ки лӯлаболинҳоро таги
паҳлӯяшон гузоштаанд ки фароғат кунанд, чаро ки роҳи дурдарозро тай намуданд. Худаш ба хонае ки аз суфа хеле дурӣ дошт, барои истироҳат даромада рафт. бо мо бошед.